салом алейкум дӯстон. Қарор дорем дар мақбараи султон, яъне ки мазори султон дар бародаро. ҳамиҷа омадем. ина бародаро беҳтарин ҷои зиёрат, беҳтарин ҷои ибодат, ҷои тамошо мақбараи султон, яъне мазори султон. ҷои тамошо, ҷои зиёрат, беҳтарин ҷои тамошои бародаро. овози шикарда ба шумо нишон медиҳем. ина бародаро, ина бародаро ба ҳама тавсия метавон биен. беҳтарин ҷои тамошо, ҷои лечебни, ҷои зиёрат. ина оби чашма, оби чашмаи бародаро. у тарафаш бозор будае. бародаро инҷа меҳмонон меоянд, мисол хӯрокашонро мехаранд, дар онҷа тайёр мекунанд, инҷа меоянд, мисол чанд қаифорашон местанд, инҷа кӯпача лимошонро меоранд, местанд. Ямину набоши уже мегиранаш. ина бародаро оби чашмаи айболо меояд. ина бародаро ҳозир мазори султонда расид. ина бародаро ҷои ибодатгоҳ. инҷо ҷои ибодатгоҳ аст. мехоҳед дар инҷа ибодат кардем. фаҳм. дар инҷо оби чашма, мардум меоянд оби чашма мебаранд барои шифои
اینجا باردارو درباره فایده های آب چشمه افتاده، چشمه مغفرت، چشمه رحمت، چشمه مراد، چشمه حکمت، چشمه شفا.